салом алейкум ва кули мухлисони канали Самбои ТВ Екатеринбург. ҳозир ман ба поён барои хӯрдани об ба чашма рафтам. бовар ки авис омадам қашар паришидам ки гуфтум як кас боша я 5000 российскиш бетум ҷураб да пуштиш борум кунам. даи кутали даи ҷои чи на хар меояд ҷура на асп меояд на я одам меояд ёрдамот кунам. ире Расили бозори Собони рафтем. Ҳамин рафтем Самсон гирифтем. куҷодаи бозори Собони? Я ҷа 24 соатай Самсон. ҳозир мерем. бародарони азиз, азиз, касе ки Мазор? дар барш ов надора, нон надора. Инаро диди? Ино хой рафтаги. Ура бигӣ, ура дуй кидаша. Чо? Ягон ҷо нарава. бовар ки мо фур омадем, нон надоштем, ов надоштем. ов ёфтем. Чӣ бика? тамоми намуди гиҳо аст. баъзеш залал дора, баъзеш фоида дора. айҷа рафтан омадан алочи Париж бурай биёй осонтар меғалта. дар кино мебинем осонай рафтан. фуромадан буромадан як кас мефурояд мебурояд хиёл мекунем ки осонай. вақте хитон мебуроем намедонем ки куҷода по мондестем. ире як ҷош ҳамин хучае ку шиповник, ҳамин боғи шиповник дар онҷа дар омадем. намедонем дар ҷа чи меқапӣ. ире фарқ надора чи дарахтай, решай, алафай. кам гапза. единственный совет. ягон бор қатитон духта ё занак биёрем, духта ё кӯдак қатитон нагирем. барои чӣ бугӯ? барое ки на хачон мебуроян мефуроян, на мемонанд бубурой бифурой. қағамид метан ки занак ҳеҷ гап надорад, тоқат мекунад. якан духта кучукчавори мазор дерши. мазор мерем шав хов мерем. Ладно, всё, вставай. бародарони азиз, дуюм совет. вақти биромадан ҳозир айҷа вақти биромадан фуромадан ку фуромадан мефурой. дар вақти биромадан ай парай чида азоб майли чизе ки ёфтем дар вақти биромадан ҳама чиро нақапем. фақат он дарахт ё ки алаф ё ки реша бошад ҳар шамуҷа ёфти ягонча авшамо кунша фақат савз биқапем. агар решаи қоқ фарқ надорад ғавса ё хурд буд ё ки борикай нақапем ки ай сартон мемонад. агар алаф ин ҳамин қадар боз нишон метавам ин ҳамин қадар савз боша шумо биқапем камтар ғавстарак 2 метр ё ки 1.5 метр чӣ дора реша дора шумо намеғалтем. вақте ки шумо алафи қоқро мекапем гарчанде ғавс боша лекин чикор мекунем қувват надора шуморо меғалтам. саломат бошед кули мухлисони канали Самбои ТВ Екатеринбург. мо аз ҳамин худи поён ба боло баромадем.